пас аз рӯйдодҳои моҳи январ дар Қозоқистон режими Токаев ҳама гуна зикри Нурсултон Назарбоевро дар қонунгузории кишвар лағв кард ва ислоҳоти конститутсионӣ анҷом дод. нақши таърихии президенти нахустин ба ҳама маълум аст ва ба тасвиби алоҳида дар сарқонун ниёз надорад, мегӯяд гурӯҳи корӣ оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни асосии Қазоқистон. Марат Башимов, узви гурӯҳи корӣ оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Сарқонуни Қазоқистон рӯзи 4 май гуфт: дар чаҳорчӯби ислоҳот ҳама меъёрҳо дар бораи президенти нахустин Нурсултон Назарбоев, мақом ва ваколатҳои ӯ аз Қонуни асосии Қазоқистон комилан хориҷ карда мешаванд. илова бар ин, ворид кардани 56 тағйирот ба 33 модда ба Қонуни асосии Қазоқистон дар назар аст. Бар асоси онҳо дар 20 қонун тағйирот ворид карда мешавад. тағйироте ки гурӯҳи корӣ омода кардааст: барқарорсозии додгоҳи конститутсионӣ ки соли 1995 барҳам дода шуд, манъи узвият дар ҳизби сиёсӣ ва наздикони ӯ аз ишғоли мансабҳои баланди сиёсӣ ва мансабҳои ғайридавлатӣ, бахши тағйирот дар ҳайат ва фаъолияти парлумон, низоми интихобот ва ба қайдгирии ҳизбҳои сиёсӣ, дар манъи ҳукми қатл ва моликияти замин дар бар мегирад. Уважаемые делегаты съезда, вы знаете, что чуть больше месяца назад в послании коршиносон қайд мекунанд, ки ин ислоҳотҳо ошкоро бо ҳадафҳои популистӣ қабул шуданд. тағйиру иловаҳо ба сарқонун дар кишварҳои Осиёи Марказӣ як ҳодисаи маъмулист, ки як диктатори аз ҷониби мустамликадори рус таъин шуда дигарашро иваз мекунад ва ҳар дафъа қонуни асосиро мувофиқи худ ислоҳ мекунад. Очень важный момент – это соглашение в области образования. Согласен. Филиалы ведущих российских вузов, там вот ваш знаменитый физтех, НТТИ, Бауманское училище.